дар аксари мактабҳои фикрӣ нуқтаи дард шудааст ки ҳар як шахс дугоник ё нафари шабеҳи худро дорад. Шояд пештар ба ин чиз бовар надоштед, вале ин навор сабаб мешавад ки шумо бори дигар оиди гуфтаҳои боло фикр кунед. Мо мисолҳоеро меорем ки ба футболбозони номдор монандии калон доранд. ҳатман обуна шавед ва то охир моро ҳамроҳ бошед. Финали Лигаи Чемпионҳо вақти он расидааст ки мо қаҳрамони Аврупоро муайян кунем. Интери Милан ва ПСЖ барои соҳиб шудани ин ҷоми бузург дар финал ба ҳам рӯбарӯ мешаванд. Вазъи кунунии дастаҳоро дида ман қаҳрамонии ПСЖро пешгӯӣ мекунам. Шумо чӣ фикр доред? Пешгӯии худро бо ягик санҷом дода бо истифода аз калимаи сеҳрноки таҷфут то 8000 сомонӣ соҳиби туҳфа гардед. Маълумоти лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. мо аз нафаре бо номи Пен Бенчли шурӯъ мекунем. Фикр мекунам аксари шумо сериали машҳур бо номи Туро аз Netflix тамошо кардаед ва ин ҳунармандро медонед ки он ҷо Ҷо Голберг ном дорад. Ба ӯ хуб нигоҳ кунед. Оё ӯ ба Жозе Мауриньёи ҷавон монанд нест? Бале, ӯ ҳоло солхӯрда шудааст, вале дар гузашта футболбози хуб буд. Агар филми мустанади ҷавонии Жозеро рӯзе сабт кунанд, Пен Бенчли нақшашро хуб бозӣ карда метавонад. Зеро ҳардуам аз рӯи шакли қиёфа қариб ки фарқият надоранд ва ин ягона ҳолат нест ки мо дар ин видео ба ҳамоии футбол ва Голливудро мебинем. Ба зудӣ ба он бармегардем, аммо аввал биёед дар бораи Ромеро Лукаку ва дӯсти машҳури ӯ Стомзи суҳбат кунем. Барои онҳое ки ӯро намешиносанд, Стомзи ситораи хип-хоп аз Британияи кабир аст ки инчунин як мухлиси ашадии футбол мебошад. Ин ду ба ҳам монанданд ки як рӯзноманигори бузурги ирландӣ бори онҳоро бо ҳам иштибоҳ кард. Кофӣ буд ки Стомзи либоси варзишии Манчестер Юнайтедро пӯшад ва онҳо фикр кунанд ки ин бешубҳа бояд ҳамлагари он вақтаи Юнайтед бошад. ҳатто худи Стомзи боре як твит нашр кард ки дар бораи монандии ӯ ба Лукаку ҳарф мезанад, аммо на ҳама одамони монанд ба монанди Менди муошират мекунанд. нафари монанди ӯро ҳама мешиносад. Кабиламе ки дар видеоҳои худ танҳо хомӯш аст ва кӯшиш мекунад ки чизҳои мураккабро ба таври хандаовар оддӣ кунад. ҳаҷмнигори 25-сола ки аз ҳама бештар обуначӣ дар TikTok дорад, ба ҳимоятгари чапи Реал Мадрид Менди шабоҳати зиёд дорад ва ин вақте ки онҳо вохӯранд ва якҷоя селфи кунанд, боз ҳам равшантар мешавад. ҳатто Каби монандиро мушоҳида карда футболбозро дугоники худ номид. шумо медонед ки боз кӣ метавонад дар ин рӯйхат ҷой гирад? Чуамени ва Энтони Эдвардс. Эдвардс ҳамлагари амрикоӣ аст ки дар NBA барои Миннесота Тимбервулвс бозӣ мекунад. Баскетболбози 23-сола метавонад худро бародари хурди нимҳимоятгари 25-солаи фаронсавӣ Чуамени ном барад. монандии аҷиб аст ва мо итминон дорем ки ҷаҳони футбол ва баскетбол аз дидани онҳо дар ҳайрат хоҳад монд. дар хотир доред ки мо дар боло қайд кардем ки дар ин видео боз як ҳамбастагии футбол ва Голливудро ишора мекунем. мо каме дертар дар ин бора суҳбат хоҳем кард, аммо агар шумо ҳоло дар канали мо обуна нашуда бошед, пас аз фурсат истифода бурда ба мо ҳамроҳ шавед. медонед ки Кристиан Фуксро ба ёд меорад? вай ҳоло ба нафақа баромадааст, аммо ӯ дар Лестер хело хуб бозӣ мекард ва ҳатто барои дастааш дар соли 2016 барои унвони қаҳрамони Премер-лига кӯмак карда буд. вай инчунин бо Лестер соли 2021 ҷоми Англияро ба даст овард. акнун ба ман бигӯед ки шумо байни Фукс ва ситораи Дедпул Райан Рейнолдс монандӣ намебинед? Рейнолдс амрикоӣ ва Фукс австралиягӣ мебошад, аммо агар ба онҳо нигаред, шумо фикр мекунед ки онҳо бародаранд. ҷолибаш он аст ки Фукс айни замон дар Амрико дар дастаи Шерлот кору фаъолият дорад. аммо ба назар чунин мерасад ки футболбозон бештари вақт ба навозандагон монандӣ доранд, на ба актёрҳо, зеро байни ҳамлагари собиқи Барселона Мартин Брайтвейт ва барандаи ҷоизаи Грэмми Крис Браун шабоҳатҳои раднашаванда мавҷуданд. вақте ки футболбоз имзои қарордод бо Барселона соли 2020 кард, баъзе мухлисон бо шӯхӣ ӯро Крис Браун номиданд. аммо мо боварӣ дорем ки байни ситораи собиқи Атлетико Мадрид яъни Караско ва ситораи собиқи One Direction Зайн Малик монандии боз ҳам аҷибтаре вуҷуд дорад. ҷолиб он аст ки ҳардуи ин бачаҳо соли 1993 таваллуд шудаанд, аммо дар ҳоле ки Зайн дар Англия таваллуд шудааст, Караско дар Белгия. пас мо инро чӣ гуна шаҳр диҳем? ҳоло мо дар бораи аҷибтарин шабеҳӣ байни Ҷуд Беллингем ва Дени Кастила суҳбат хоҳем кард. Кастилия як варзишкари машҳур аз Испания аст ки ба Ҷуд Беллингем монанд мебошад. аз рӯи қад ва сохтор, ҳатто табассум ва мӯй, ин ду метавонанд ки худро дугоник номанд ва кӣ медонад, шояд онҳо воқеан бо ҳам робитае дошта бошанд. Кастило испания аст, аммо аз рӯи пайдоиш англис мебошад. дар айни замон ин ду нафар дар Мадрид зиндагӣ мекунанд ва аз ин рӯ хуб мешуд ки онҳо бо ҳам якҷоя вохӯранду як акси хотиравие барои мухлисон гиранд.
ба фикри шумо бозкиҳо дар футбол ба ҳам шабеҳӣ доранд? ҳатман фикри худро дар комментария навиша наврҳои ҷадидро мунтазир бошед. То боздид дӯстон.